ассалому алайкум дӯстон ва бародарони азиз, дӯстдорони канали Авто ТВ. Ҳамаи шуморо хушомадед мегӯем бародаро. Касе ки дар канали мо меҳмонай, бародаро ҳамо бизанед, лайк подписатра бирҷахем бародаро. Касе ки молу маҳсулот дора, инамҷода рақамон намондагем. Марҳамат занг бизанем бародаро. Мо имрӯз барои шумо якчанд намуди мошинҳои хуб ва арзонро гирифтагем бародарои азиз. Инак мо рекламона ҳозир сар мекунам бародаро. Аддуши бахил намекунем. Тамошо кунем бародаро видеора. Видеои хуб ҳаминҷа. Мошина хонаам ҳаста бародаро. Хонаам гирифтагем. Хонаи арзон. Хеле арзон е бародаро. Инак эълони якумона сар мекунем. Эълони якуми мо. Эълони якуми мо бародаро хонаи фурӯшӣ ай. Хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Муъминобод ай. 8 сотиқ замин ай. Ду тараф битони забор гирифтагӣ ай мега бародар. 3 дар хона дора, кухни дора, баня дора. Дар ноҳияи Муъминобод ай. Болои бозори марказӣ. Об ва светам ҳаста бародарои азиз. Инамҷа рақамошо намондагем. Об свет дора. Нархаш 180 000 сомонӣ бо саводо мешавад гуфтаг. Илтимос касе ки харидорай занг бизанен. Беҳуда занг назанан касе ки намехара бародаро. Ами номерода WhatsApp, Imo, Telegram дора бародаро, зангшон бизанен. Инак эълони диюмонамо сар мекунем бародари азиз. Эълони диюмонам хона ҳай. Соҳиби ҳамин хона мада занг зад, ака гуфт илтимос кард ҳамин хонара фурӯхтан дар корай. Амира реклама дамон. Гапи вакара дар замин намондем. Ина гирифтемаш бародаро. Хона дар ноҳияи Файзобод ай. Деҳаи Меҳробод. 6 сотиқ замин ай бародаро. 3 дар хона ай. 2 таш ремонт ай. Об свет доимӣ ай. Нархаш 145 000 сомонӣ. Нерхи агаротиш будай бародаро иҷода. Дар ноҳияи Файзобод. Нархаша 145 000 сомонӣ гуфтад. Бо саводо мешавад гуфт. Хай хитон дидестем бародаро. Хонаи созай, агаротшам кушодай бародаро. 2 хонаш ремонт ай. Об свет ҳаст. Хулас хонаи хеле абой надора ва шкатура эмулсия дора гуфт. Шкатура эмулсия кайгай. Агаротшам кушод даст. Агаротшам танг нест, кушод агар то хуб. Бо ягон чиз айхида мақсад ягон чи мешнани бародари азиз. Усунаш ҳиммат ай шумо вобастагӣ дора мақсад. Хуб ина дидем бародаро. Амихели. Ина михелай хона. Инак мегзарем ба эълони сеюм бародари азиз. Эълони сеюмон беҳад эълони хуб ай. Хидам нам ганда маъқул шид. Рости гап BMW 3 Series. Чӣ хеле ки дидестем бародаро. Солаш уқа соли кӯҳна нест. 98 1998. Рақамош ҳамиҷа ҳастай. Мошин дар шаҳри Душанбе гаштаги ай бародаро. Нархаш 55 000 сомонӣ меган. Коробкаш седан ай. Объем моторша бигирем агар объем моторш 1.8 ай бародаро. Коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуб ай мега. 100% ай. Айбша ёфти соз када метиён. Хай мужики амиқа мешава бародаро дига. Соз када медодам дастим бародар. Фақат харидор занг занен. Кондитсионер кор мекуна. Ягонта Мерседесам боша болои сум метиём. Мақсад ягон Мерседес дошта бошем мега болои сум метия. Ё алиш ё ай мақсад бо хитон гап мезаненда бародаро. Мошини хеле хадна маъқул шид. Аддуши мошин беҳтарин ай. Гандай баъд маъқул шид. Мошин ранги рангаш сфед BMW. Рақамошам бад набудаст. 9555 AS01. беҳад мошин маъқул мешид. Сум медоштим хидмат мегирифтимаш. Анако ози иҷа на салонаш бародаро. Салоншам хела тозак, навай,
конкретни мошинчаи зурай бародаро. Нархаш худаш да гуфтайда ами не баланди бадай, не пасти бад. Нархаш соз, бензини, газ. Коробкаш хай седан, адабио моторш 1.8. 100% мошин бад нестай. Мошинчаи хушру хела худ намахоши бардаро. занг бизанед айноми канали мо, айноми Авто ТВ. бо иншоалло бардаро шумо да ягон сомон арзон када метия. инак мегзарем ба эълони чоруммон бародарои азиз. эълони чоруммон ма мебинем. BMW 5 series имрӯз рӯзи BMW будай бародаро худшам. бисёр да комментария менависонем бародаро шумо ки BMW ра реклама ка. инаиҷада моторш ҳамаш хушрак упаковка кагия. мошин ба фикр мошини бадам нестай. BMW 5 series солаш 1998 сол. рақамаша мондагим. ин мошин дар Хуҷанд дай бародаро. мошин дар Хуҷанд гаштагиай. беҳад мошини худ намахӯш. иам созай мошин бад нест. бензин плюс газай. хай нархаш 36000 сомонӣ мега бародаро. бензин газай. абё моторш 2.5 коробкаш автоматикай бародаро. харидори аниқ занг бизанем дига. касе ки мехоҳад занг бизана бародаро айноми канали мо. бо шумо да арзон ка мета иншоалло. бахилӣ намекунем шер бачо. ҳамо лайк подписатсияра дар дараҷаи максималӣ бизанем бародаро. лайкора комментария ранги ҳами сиёнавис пир кунен. пешравии кори мо дастгирии шумоe бародаро. ай шумо эҳтиромана хоҳиш мекунем ки дар канали мо обуна шавед бародарои азиз. шумо бинависонед ай кадом марка дар кор боша, мо ҳамура реклама мекунем бародарои азиз. фақат дар комментария бинависонед ай кадом маркаш шумо дар кор. инак мегзарем ба эълони панҷуми мо бародаро. эълони панҷуммон Opel Astra F-ай. мошинчаи бад нест. Opel Astra F данои Хуҷанд. Хусро 44 чашма. ба фикрам ҳама медонад 44 чашмара. солш ҳам қам кунам набдаст. солш 93 1993. нархаш бародаро 37000 сомонӣ бо арзон мешавафтаст. телефонша ҳамҷа мондагим бародаро. абё моторша бигирем агар 1.6. балоно 4 та навай мега. 4 балон нав дора. краскаш хай сабзай. алиш намешава. сум дар кораи наличи. дарони мошина бин бародар. хеле мошинчаи хушрӯи хай бад нест. иншоалло мошини хеле удобнияй да худна амросига маъқулай. коробкаш механикай бародаро. марҳамат касе ки мехоҳад занг бизанен айноми канали мо иншоалло бо шумо да арзон ка метия. касе ки молу маҳсулот дора бародаро. мақсад мехоҳад ки молу маҳсулотша ба фурӯш бибурора. ина марҳамат дар аввали видео ман мондагим номерома бародарои азиз. ватсапам ҳаст, телеграмам ҳаст. ҳамунҷа бародаро занг бизанед иншоалло мегирем дар реклама мемонем. мошини шумо иншоалло ки савдо да мерава бародарои азиз. иҷа мотороша ишон додагиай. ҳамаш хушрак зебу озода нармани истодагиай бародаро. ина бинай хитон. инак мегзарем мо имрӯз ба эълони шашумон. эълони шашумон бародар. хонда дар шаҳри Леваканд ай бародарои азиз. дар шаҳри Леваканд. солаш 1996. нархша бигирем агар 35000 сомонӣ. ин мошин бародаро ба ин нархе ки худаш мондааст. рости гап хеле арзонай мошин. арзон, беҳад арзонай бародаро 35000 сомонӣ. газ, бензин. абё моторша бигирем агар 2 литр. абё моторш 2. автоматика будааст. мо дар комментария бисёр нависондам бародаро ки хонда мон бародар автоматика боша. ина марҳамат мондем. ба фикрам номерои мобайлша чи. хай инҷа бо номерои телефон, номерои ватсапшам ҳаст. 4 дар электропакет бародаро.
балонша бинен, балонои нав беҳтарин. Мошини хубе бародаро. ҳуҷҷатош надора, бо савдо мешавад. Хулас ки ҳуҷҷатиш тамом шидаги мегаӣ, бо савдо мешида даст. Хай нахиртон чӣ хеле ки дидасе бародаро. Мошин дар ҳама хел состояние қарор дора. Состояние бад нест. Мошинча хушрӯ бад нест. Зебо озодае бародари азиз. Раҳмат барои шумо бародарое ки имрӯз видеои моро тамошо кардем. Шумо души розиям. Иншоалло ки боварӣ дорам ҳамон лайка дар дараҷаи максималӣ мезанӣ шербача. Касе ки молу маҳсулот техника дора, дар аввали видео номерома мондагиам. Марҳамат занг бизанем барои реклама. Раҳмат барои шумо.